Салом алейкум дӯстони азиз, ин ман ҳастам доктор Беруш. Шумо қарор дар канали доктор Беруш, яъне Ибн Сино илтимос дорем подписатсия кунед. Канал барои шумо ҳатман шарт ва зарур аст. Мо ҷои худмонро кушодем, хай ки бародаро дастгирӣ кардан ҷойро кушодагаем. Касоне ки бемор доранд биён марамат метавонанд 5 рӯза 7 рӯза дору укол мегиранд, ҷо хоб мераванд, ёрдамашон мекунем. Ва билет фурӯхта ҳастем, билет 2000 аст. Теъдоди билетҳо 5000 буд, ҷо аллакай савдош рафтеазда. Бидурен билетҳоро харидорӣ кунед. Касоне ки билет ай мо мехаранд, тавбатош бепул мешавад. Ҷо массаж мисол тавбатҳои мисол даруна ва беруна, мисол хеле тавбате ки дар кор боша марамат мо тавбат мекунем. Фақат ҳозир камтар аппаратура мо надорем, лекин иншоалло кӯшиш мекунем. Илтимос дорем дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, билетҳоро харидорӣ кунед. Инаки ҳозир мо рафта истем Калуга ба як бемори вазнин дорем. Мерем бемора миёрем, дар ҷомон мехобонем. Бемора иншоалло ки дастгирӣ мекунем. Ва шуморо беморе ки доре мисол мо дастгириш мекунем, мерем миёремша ё ки хитон миёреша. Ва фаромӯш накунед ки стоматолога кушоданӣ ҳастем. Стоматолога масалан кадоми шумо занг бизанед оиди стоматология, иншоалло стоматолога мекушем. Касоне ки мо билет мехаранд, стоматологашон бепул мекунем. Инайра гуфтанӣ ҳастам. Касоне ки мақсад мехоҳанд хароб шаванд, барои хароб шаван массаж махсус специалистҳо варда ки массаж ҳам мекунем. Бидорем бародаро дастгирӣ кунед. Хай нарафта азем қатъи якай Алишер ва ё дар пешдагия махам дақиқ бинад мисол сумкам. Ака доктор маъно дигар дору уколу чӣ дора, инструмент дора. Дору дастгирӣ кунед. Шумо мерем ки агар иҷозат дад бемора камера мекунем. Агар иҷозат надад хай камера намекунем. Аллои меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Дорем канал дастгирӣ кунед. Кадом видеое ки мегузорам илтимос видеоро дастгирӣ кунед. Алло нигаҳбонтон бошад. Саломат бошед. Як бор дигар салом алейкум. Чӣ хеле ки доктор қайд кардам. Бале, имрӯз мо рафтесем худи тарафи Калуга раҳи дур рафтесем барои як беморӣ, ана як апашкай росига ҳамҷо худи Калуга занг задан ки бисёр ҳолаташ вазбинай. Ҳамҷо мо хати доктор ду каса рафтесем ба сари ҳол аҳволша мебинем. Агар ки дар шароити мақсад тавбат кардан надошта боша меёрем ба ҷое ки ҳамо доктор як точкае ки барои бемор қабул кардани беморро кушодагия дар ҳамҷо ҷош мекунем иншаалло. Чӣ гуфтем бародари азиз, бовар мегардем ба сари ҳамо иқдомое ки доктор пеш гирифтагиай, яъне ки билет фурӯхта истодай. Ана 5000 билет, теъдоди билетҳо шуда хела кам монд. Хела кам мондагиай. Шумо метавонед ки ана ҳамо билетҳо як театр гиред, нархи билет ҳамагӣ 2000. Вақте дар 2000 дар ту билета харидорӣ мекунӣ, дар ин хеле ҳолатҳо дар корот мешавад. Инҷа дар мақсад дар дуруни 2000 билет бисёр тавбатҳоро мақсад тавбат кардан мумкин, бисёр бемориро тавбат кардан мумкин. Ана бо чӣ гуфтанӣ ба худо беҳтарин иқдом мондагем, беҳтарин шанс додагем. Мақсад хайка мо ҳам билетҳо мукаллиф тамом шаванд ку дигар мо маҳкам мекунем. Кадомиш мақсад меояд бо консултатсия. Хайка ман бовар дорам бародаро дастгирӣ мекунам, подписатсия кунанд. ҳеҷ гап надора охе. Мо барои ҳамин бародари тоҷик ҳастем. Бале, бародаро шумо як чиз дигар фаромӯш накунед ки бо пафторам шав бо гашта баргашта мегӯем ки дар нархи 2000 рубл ту метавонӣ ки то охире ки то вақте ки мисол ҳамо беморхона яъне ки ҳамо ҷо фаъолият мекунад то ба ҳамо ройгон хизматрасонти ройгонай. Охир худоҳофиз, худо нигаҳбонтон. Дар ин ҳамҷа чӣ хеле ки мебинед дар ҳамҷа карта номерои доктор монда мешавад. Метавонед занг занед, муроҷиат кунед. Иншоалло ай иқдоми пешгирифтаи доктор касоне ки бемор мешавад дар шаҳри Москва метавонем занг бизанем, ҷо аллакай беморро қабул мекунем, тавбат мекунем. Мақсад палата дорем, палатаҳо мақсад метавонем хомбонем. ай хутун надалиши гуфти гапи русо видеоро мебинен, дастгирӣ кунен. Уҷа аллакай мо камтарак чизоро надорем, таҷҳизотро надорем, лекин иншоалло кӯшиш мекунем таҷҳизотро мехарем. Алло нигаҳбонтон бошад, саломат бошед. Охир худоҳофиз, худо нигаҳбонтон. Дар ҳамин рақамҳо обязательно картан привязат кардагиай, занг занед, сум партоен, сохранит кунед, ба WhatsApp партоен, занг занед, иншоалло
доктор муроҷиат кунед. Худо ход Салом. хизматро расонӣ мекунад. Салом. Худо нигаҳбон.